ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам. Рӯзи саиди ҷама муборак. Ку атфита ки метия. Дӯстони азиз, ирӯза навурда 14 та эълон ҳастае ки баҳрашон пешкаш мешава. Дохат тамошо кунен 14 та эълон. Хонаҳои фурӯшӣ, назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, дарвозаҳои фурӯшӣ, як-ду акада квартира дар кор, хона дар кор. Хулас навори беҳтарин шид баҳри шумо. барои реклама рақамҳоро мегузорам. Хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. бача азиз, навори бадна дар YouTube, TikTok, Instagram, агар ки дар сомонтеҷа натавонед монда, дар сомонтеҷа ҳам мемонед. бача азиз, плюс ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавем. нархи навои ирӯза аз 50,000 боло сар мешавад. сон тамошо кунед. лайкҳоро монед, дар канал обуна шен, видеоро мо сар мекунем. бача азиз, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. борадар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. борадар азиз, дӯстон, эълонҳоро тамошо кунед. ин яка мега мада квартира дар кор, хонаи назди ҳавлигӣ дар кор, замини фурӯшӣ дар кор аз дохили Душанбе то 170,000 сомонира метавонем бигирем. хонаи замини ай, квартира ҳай. агар квартира боша ай 40 квадрат боло боша, бохубай дар WhatsApp нависен. замини холӣ боша 3, яъне ки 3 сотиқ замин боло боша, фақат дохили Душанбе. 170,000 боша, агар 80% сумаш тайёрай, мондагиша моҳона меспорем. занг занед, қатъяка чахчах кинем. бачаҳо, анаи шахсият мега ассалому алайкум, мо да квартираи иҷора дар курай. ай гипразем дӯсти политехникум зебошка ҳамин ҷоҳо боша мешава, як хонага ҳам боша мешава. касе ки дора занг мон бизанен, мо занги шуморо интизорем. дар WhatsApp шумо бачаҳо кадометон ҳамин тарафҳои гипразем дӯсти политехникум зебошка, яъне ки як хонага дорен, хоҳиши аренда додан дорем. бачаҳо, ина қатъяка чахчах кунен, дар WhatsApp шнайзен. ҳамин шахсият да комната дар корай барои иҷора гирифтан. бача азиз, занг запирсен. мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дӯстон, квартираҳои фурӯшӣ ҳастае ки нарх навошон беҳад зур. ирӯза видеода нашоти квартира дуҳуҷрага квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 10 ошёна масоҳати 50 квадрат метр, назди мактаб, бозор, садик. хоб, дар ноҳияи Рӯдакӣ нарх 275,000 сомонӣ. рақамҳои 91 و 13 ахири рақамҳои соҳибмулк метавонен боз маълумоти бештарша бигирен. чӣ тавре мебинен? ҳолати коробка, хишти пухта, перегарод кашидагӣ и тарафу тарафош, ҳатто бо якчанд қисмо бардоштагӣ. духонага дар ошёнаи 10 Рӯдакӣ, доми тайёр, ҳолати коробка. метавонен бихарен, ремонта сар кунен. аз номи Сауд ТВ занг занен. видеода лайк монен. бачаҳо, бе лайк ҳаракат ка тамошо накунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 150,000 дорӣ. бачача, мехоҳӣ ки аз ноҳияи Балҷивон хона бихарӣ? пас тамошо кун. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Балҷивон, деҳаи Дулона майдон, 25 сотиқ замин, дорои 3 дархона, обсвет дора. 150,000 нарх. рақамҳои WhatsApp дасти имо мегзорем. алохона, анҷомхона, бания, оғилхона. барои гов-мол карданам оғил дорам. медпункт ҳастай. айраён то хонара 7 километр роҳ масофа дора. роҳ полни санг бифарш кардагӣ шебен.
خب درختای میوه دهنده، حاجتخانه، خلاص خانه سازای میگیرنده زندگی را سر میکنین. 150,000 سامانی از نامی سعود تیوی. رقمای 2259 تلفن یا که ایمو زنگ زنیم بچه ها. واتساپ دا گارانتیا نمیتیم چونگی گفتگی که تلفن یا که ایمو کار میکنه. میگذاریم با سیومین کوارتیرای فروشی امروزمون. بچکو نورد لایک مونی نکو. امی لایک های شما چقدر زیاد باشه اگر نوارای ما پهن میشوه. وقتی که نوار پهن شد خونه ها سودا میشوه. همه را یک خیل بینیم بچه ها. آدمایی که مثال در اینجا خانه ندارین فکر کنین که خانه شما های. هم یک کار را دستگیری کنین خانه هاشون سودا کنه با انشالله بهترین کار در روزی جمعه. کوارتیرای فروشی است که یک حجره کوارتیره 4 متر 60 کوادرات 4 میکرورایونی شهر تورسونزاده لگری پیشنا 300,000 نرخ. در امیدام داخلی خانه ها را ببینید چه زور 60 کوادرات بچه 3 حجره مقصد بگم خطا نمیکنیم. باز هم خیلی یک حجره قبولش که گفتم مکم. خب سروش نه 4 میکرورایون یک حجره قبول کردیم 4 متر 60 کوادرات. خب یورا ریموند کухни гарнитур дорад, мактаб, садик, хулас бозор, налог, парк, сентрай. занг задам асагаи 300,000 сомонӣ. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ мо дар Федератсияи Русия бача азиз. Тульский област, Венавский район. хоб Грицовский посёлка мега 5 ошиёна, сеюм сехонага. дар панҷум ошиёна мега сехонагаҳаи 63 квадрат. дар наздикии хона ҳама шароито ҳаст. ремонт дора, обсвет, газ дора, документҳо 100%. нарх 29,000 яъне ки $30,000 $300,000 сум мешава ҳама тоҷикӣ. боз муомила дора. ватсапшон 8262 аз номи Сауду ТВ занг бизанед бача азиз. лайкора монен, хонаҳотонро роӣ кунед, видеока роӣ кунед, ютуб, тикток, инстаграм, сомонтиҷи любой ҷо рекламаш мекунед бачаҳо. ҳаракат ка фурӯхта метем. навороро бисёр тамошо мекунад. хонаҳои арзон бисёр роӣ мекунад. хулас тамошокуно, савдогаро, харидоро ҳаматон да удачӣ. мегзарем ба панҷумин дарвозаҳои фурӯшӣ. ҳатто дар Сауду ТВ бовар карда дарвозаҳо, ҳалоҷико, казироко, хулас рекламаш ки нигоҳ кунед. нархоша гап мезанем. дарвозаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди бозори Ҳоҷи Шариф рӯбарӯи Мошинбозор. нархҳо аз 3200 сум сар мешавад. зиёда аз 40-50 намуди дарвоза ҳастай. каҷилак, хоб кат ҳам доранд. казироко барои болои дарвоза. дарвозаҳо аз якчанд маркаош, намудош, хоб хайтеко, дигар маркаш хулас аст. нашод масъалаи дастафка ҳамаш акахати чахчак. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап. вақте ки занг мезанем бачаҳо азиз аз номи Сауду ТВ занг мезанем. худохоҳад бо арзон тур мекунам. акада занг занен ҳозир бигӯем ки ман аз канали Сауду ТВ шумода занг занам. арзон мекунам бо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 4 сотих замин, деҳаи Карим Исмоил, шаҳри Ваҳдат. 205,000 сомонӣ нарх. ду дар хонаи зур дора мега, плюс калидор, плюс ҳамом дора. хонаҳо ҳами ҳолат кардагӣ, яъне ки ремонтҳои евра неста, леки чӣ хел бигӯм боли мени кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрш кардиян. ина марама 205,000 сомонӣ аз номи мо занг занед. лайк монен, поделиться кунен, подписаться кунен, комментария кунен. комментария наворо чӣ хелай маъқулай, маъқул нестай, хонаҳо арзонан, қиматан, аз куҷо, чанд квадрат, чанд сотих, чанд хонага, чӣ хели хонаҳоро навор кунем. фақат комментария кунен. Сауду ТВ комментора мехонам бачаҳоча. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. видео 18 минутай 9 минут гап зем тамошо кунем. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 8 сотих замин дар деҳаи Гагарин, Ҷалолиддини Балхии Румӣ. 250,000 арзиши хона. хона дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ҷамоати Халевард, деҳаи Гагарин.
مساحت زمین 8 سوتیق می باشد. دروازه زمین 40 متر، پهنایی 20 متر. خانه عبارت از 4 حجره و پلوس یک کلیدور کلان می باشد. حجتاش همه 100% سرتیفیکات نیز داره. سویت او داریم. ремонто میانه نرخی چotki 250,000 сум бо арзон мешава. ина марҳамат дӯстон азуми канали Савдо ТВ занг занед, гирду атроф маҳкам кардагӣ. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Душанбе, якум Советский, як ҳуҷрагаи 23 квадрата, арзиш 330,000, таъмир дора, дидестен, калидор дора, ошхона дора. خب نگاه کنید چه خیلی میگه یا آشخانه داره تسایی خیلی قید که صاحب ملک آشخانه علاهیده یعنی که کخنی دارن حجت خانه و حمام یک جایه حجتو هسته. خب با چیز چوره فروخته می شود، ارزان هم می شود. نزدیک به مکتب، اپتیکا، بیمارخانه، مسجد، مغازه، استانوفکا، یعنی که در جای سوز قرار دارد. 330,000 сум нархи квартира. бача азиз, аз номи Савдо ТВ прияма броинда занг бозанем. бача азиз, дар дуюм ошиёна қарор дорад. бача мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ имрӯзамон. бача азиз, хонаи назди ҳавлигӣ астае ки масоҳати 7 сотиқ замина ташкил метиҳад ки дохил дорои 2 ҳуҷра, дарвозаи беҳтарин задагай, яъне ки шароитҳое ки систаи дарвозада вазъият нарасид. мега дар меҳргони Файзобод қарор дорад. 280,000 нархаш. ремонтҳои хона безеб нест. бача хеле дилсен боли меникадагӣ барои зиндагӣ кардан. маълумоти праша акақати чахчах када бигирен. лайко рамонен дӯстон, хонаҳотонро ҳаракат када видеонавор када рой кунен, чем суратҳои холи видео кунен, адресҳоро пурра нависонда рой кунен, мо реклама када фурӯшта гузорем. албатта ютуб, тикток, инстаграм, Sommonteji ва дига сайтҳо. бача азиз, ва дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи рӯдаки деҳаи Алибои Дачада қарор дорад. дорои 3 ҳуҷра, 6 сотиқ замин, 400,000 нарх. тариқи ватсап тамос. дуто рақам мегзорем. ошхона ва кухни, ҳезумхона, оғулхона, ҳамом, 2 ҳуҷра бо термикс ва ванна, ҳуҷатхона ҷудо, об, свет доимӣ, мактаб, 500 метр роҳ, масҷид наздик. бо тамоми чизу чора фурӯхта мешавад. алиш ва бартер намешавад. таъмир миёна кардагӣ. ин ҳамин ҳолат. нарх 400,000 сум. таъмир миёна ҳам нест, беҳтарин ремонт кардагӣ. ай хонаи мо дар хушрав. бача нигоҳ кунед чӣ хел зур. хулас ҳамин хели гапҳо қати ака чахчах куненда маъқул боша бигиренеш. ва дӯстони азиз, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки 3 ҳуҷрага квартира, 5 этаж, 70 квадрат, ҳолати коробка, кӯчаи Андигони шаҳри Ваҳдат ба қарор дорад. 270,000 нарх. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Андигон, дар ошиёнаи 5, 70 квадрат. бачаҳакон нигоҳ кунед, просто 70 квадрат. ин кам нестай. сехонагаи мисол зур мекунем, беминнат зиндагиро сар мекунем. бача азиз, хоб 70 квадрат ҳам гарени мисол масоҳати бениҳоят калонай. 270,000 хаяку дани мамин нарх наву дар лубой ҷо. дӯстони азиз, қимати десай. хоб чем дига хонаҳо ҳамиш фикр мекунем камтар сосар ғалтид. худотон бо занг зада масъя кунед. 5 этаж, 3 ҳуҷрагаи 70 квадрата, кӯчаи Андигон, Ваҳдат, 270,000 дар ҳамин дом дӯстон қарор дорад хонаи мо. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, шаҳраки Балх, яъне ки Калхозобод, кӯчаи Гагарин ба қарор дорад. 3 этаж,
49 квадратный метр масоат, арзиш 290,000. ирӯза видеои мо ҳамин хонаҳо ҳамин 300,000 поён буданд. нигоҳ кунед, 50,000 боло, 300,000 поён. бениҳоят нархҳои зур халид бачаҳо азиз, чунки бисёр қабул кардем, бисёр рӯй карданд. баъдан бо савдошавӣ зиёд ки боша, агар вақте ҳам як хона савдо шид, як дӯст бародарша тавсия метавад ки мисол хонамон савдо шид ва ё ҳам мақсад черезами шахсият дигари хонаҳошон шумо мекунад роҳӣ мекунамода. оиди квартира бачаҳо азиз, рақамҳои WhatsApp 0752 метавонен занг занен. дараҷаи олии ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, ина қисмати душ, ҳоҷатхона ва дигар сеюм этаж, хуб 49 квадрат хонагаи фасон зур, свет об постоянӣ ҳастай, бозор, масҷид, беморхона, қарибай аптека, магазин, хулас қариб ҷои зур. 290,000. қати ака занг зада чахчах кунена бигиренаш. аз мо навор кардан аз шумо интихоб карда харид кардан. мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳужага квартира якум этаж, 45 квадрат. адреса нигоҳ кунед. мега ки фурӯшӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Сталинский посёлка. хуб ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 270,000 нарх, срочно занг занед мега. WhatsApp ахираш 1996, 45 квадрат, ремонтҳои беҳтарин, 270,000. бо худтон маслиҳат кунем бигирениш. хонаҳо чӣ хеланд? арзонанд, қиматанд? коммент кунед, аз куҷо навор кунем, кадом территория ту чанд сума. ҳастаи нафарое ки ҳами канали мо хонаҳошона савдо ка боша, ё ки ҳастаи нафарое ки ҳами через Савдо ТВ ягон хона харид карда боша. хоҳишмандем комментар якнен, мотиватсия метамода бачаҳо азиз. мегзарем ба 14-ҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, Савхози Вахш, Қурғани Пешина, шаҳри Бохтар, сеҳуҷрага квартира мега ака камтара гузарондем да. ира ҳамин дуҳуҷрага мекардем, соз мешуда, сеҳуҷрада майда. хуб дуюм этаж, Савхози Файзалӣ, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 265,000 сум нарх. харидори серьёзни занг бузана, боз муомила дорам. хулас бачаҳо, ирӯза навори мо ҳамин қашид. чизе ки буд, чизе ки хоҳиш кардем, роӣ кардем, ёфтем, қабул кардем, ҳамаша ҷобаҷо кардем, монтаж кардем, рекламаи фасонаш кардем, харидорода пешкаш кардем. мардуми YouTube, подписчикои Савдо ТВ, хонаҳотонро роҳӣ кунед. WhatsApp мо дар аввали видео. ана ака якта лайк монена. хушомадед бачаҳо азиз, зиндаву сарбаланд бошед.